салому дуруд ба шумо. ҳамд мегӯем ба Аллоҳ барои ин неъмати бузург. Дуруду баракоти Аллоҳ бар пайғамбарамон Муҳаммад, ба хонавода ва тамоми саҳобагонаш. имрӯз дар рӯзҳои аввали саршавии Рамазон ба худ ва ба бародарони худ мехоҳам ёдоварӣ кунам оиди мавзӯи муҳим. мавзӯе ки имрӯз дар борааш гап задан мехоҳам, мавзӯи тарбиявӣ аст. медонед оиди чӣ? Оиди тадриҷан зиёд кардани ибодат. Аллоҳи таборак ва таоло ба мо ато кард ин дини бузургро ва бо тадриҷ зиёд кардани ибодатро, то он даме ки имони мо беҳтар ва комил нагардад. мову шумо бояд фаромӯш накунем ки дар аввали Рамазон мо ниёз дорем ба тадриҷан зиёд кардани ибодат. ман ёдоварӣ мекунам якчанд хатогиҳоеро ки мо роҳ медиҳем. ту мебинӣ ки касе дар рӯзи аввали Рамазон мехоҳад Қуръонро пурра бихонад ва ногаҳ мебинӣ ки ӯ баъди 3 рӯз хондани Қуръонро ба пуррагӣ бас кардааст ё ин ки тароиҳро бас кардааст. чаро? Чунки ӯ оғоз кард аз амалҳое ки барои ӯ мушкил аст ва ӯ дубора ба он баргашта наметавонад. мо бояд оҳиста оҳиста ибодатро зиёд кунем. баъзе аз бародарон ва хоҳарон ба ман мегӯянд: ман монда ва заиф шудам. ман мегӯям: таслим нашав, аз аввал оғоз кун ва оҳиста оҳиста зиёд кун ибодатро, то мартабаи баландро соҳиб шудан дар охири Рамазон. охири Рамазон аз аввалаш бузургтар аст ва ту дар охир кӯшиши зиёдтар мекунӣ нисбат ба аввали он. барои ҳамин ҳозир аз аввал оғоз кун ва кам кам хондани Қуръонро зиёд бикун, то ин ки бо ин тарз дар охири ин моҳ мартабаи баландро соҳиб шавӣ. имрӯз ифтор омода бикун барои як рӯзадор, то ки дар охири моҳ ифтор омода бикунӣ барои рӯзадорони бисёр. имрӯз кӯшиш кун то ки биравӣ ба намозҳои таровеҳ ба он масҷиде ки имом намозро осон мекунад, то ки дар охири моҳ омода бошӣ дар хондани намоз бо имоме ки намози дароз намоз мехонад сар карда аз аввали шаб то охири шаб. ин тадриҷан зиёд кардани ибодат аст ки мо ба он ниёз дорем ва аз он бояд оғоз кунем ва танбалиро пеша накунем дар он амалҳое ки аз он оғоз кардем ва дар ин ҳол иншоаллоҳ мо метавонем кӯшиш кунем барои расидан ба мартабаҳои баланд ва имони комил. хоҳиш дорем аз Аллоҳ то ки қабул кунад аз ман ва аз шумо ва то дидори охар.